имрӯз намудҳои нуқсонҳои модарзодие ки баъзе кӯдакон аз рӯзи аввали таваллуд ба он мубтало мегарданд хеле гуногунанд. Дар маркази тавонбахшии дилҳои кушод кормандон мекӯшанд ба ҳар як кӯдак вобаста ба бемориаш тавонбахширо ба роҳ монанд, то ин ки корашон самар орад. Ташкилоти ҷамъияти дилҳои кушода ба ташаббуси валидони кӯдакони дорои майъибият 27 ноябр соли 2018 ба қайд гирифта шудааст. Ин ташкилот сараввал ба мақсади фаро гирифтани кӯдакони дорои синдром Даун ва расонидани хизматҳое ки баҳри беҳтар намудани сифати ҳаёти онҳо мусоидат мекунад таъсис дода шуда буд. Пас аз он ки ба мо валидайни кӯдакони хусусиятҳои инкишоф муроҷиат намуданд, мо қарор додем ки кори худро ба кӯдакони дорои синдром Дауна маҳдуд накарда, кӯдакони дигари дорои талаботи махсусии инкишофро низ фаро гирем. Айни ҳол дар ташкилоти мо 129 оила ба қайд гирифта шуд, 130 кӯдак бо машғулиятҳои гуногун фаро гирифта шуданд. Шукрона имсол 7 сола мешаваду волидонаш ният доранд ӯро барои гирифтани маълумоти миёна ба дабистон баранд. Модараш мегӯяд, дар оилаи онҳо Шукрона ягона кӯдак бо чунин синдром аст ва пештар ҳамсарон дар ин бора маълумоте надоштанд. Вале ба ин нигоҳ накарда, вақте сарнавишт ба онҳо чунин фарзандро ато намуд, ноумед нашуданду аз пай инкишоф додани Шукрона гаштанд. дадаш мисол интернет медромадан мехондам, мисол куҷоида чизе буд мо мебурдем. Ягон бор қафокашӣ накардагием, мисол ҳама вақт куҷои чизи вай мекардем, медонистем, мефаҳмидем, мебурдем ки мисол ягон пешравӣ шава. То ҳозир на муддати 7 сол шуд мо ҳамихе ягон ҷо қафокашидагӣ нестем, мисол ягон ҷо қафоям мондагӣ нестем, ҳама вақт ҳаракат мекунем ки пешравем. синни 2 солагиш уже ҳаракат кардани роҳравия омӯхт. мисол гапзаниам кам то ҳол хай ба ҳазур гап намезанад, камтар гап мезанад. хай ман модар ҳама гапоша худо мефаҳмам, мисол дигаро да хай қиинтар гапоша фаҳмида. Чорбоғ бурдем муддати 8 моҳ, ҷа рохат додан ки боғча барен, боғча бурдем. на 4 сол шуд ки боғча меравад, на 6 моҳ шуд ин дилҳои кушода мебиёрем. хай нағз кормандоншон раҳмат, мисол логопед дарс тайёрӣ ба мактаб, на мисол мусиқӣ ҳастай, ҳама тарафа нағз. худо ба шукр пешравӣ ҳаст духтарчаи манда, худшам ҳаракат мекунад. синдроми Даун намиёни бемориҳои генетикӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол намуда. Имрӯз мутахассисон бо боварӣ гуфта метавонанд, ки ин гурӯҳи кӯдакон новобаста ба нуқси доштаашон қобилияти омӯзишро доранд. Ба онҳо танҳо диққату ғамхорӣ ва дастгирӣ лозим аст. кӯдакони дорои синдроми Даун бо онҳо кор кардан бисёр аҷоиб, шавқовар аст. қобилияти хуби аз худкунӣ доранд. ман дар мисоли Шукрона мехоҳам гап занам. бисёр духтари фаъол аст, бисёр хуб тез аз худ мекунад ҳар як чизро. шеърҳо аз ёд мекунем. вай аллакай ҳозиро дар дарс вай мешинад, нақши муаллимро иҷро мекунад. вай моя ҳама мешинонад дар синф. шумо шинед, ман дарс мегузарам, назди компютер меравад, ё суратҳоя ин чи, ин чанд, 3 кунҷа, 4 кунҷа ҳисоб кунед. ҳамин чизҳоя вай худаш мо ба дарс мегузарад. Шукрона ва дигар нафароне ки гирифтори синдроми Дауна ҳастанд, одатан меҳрубону одамдӯстдор мешаванд. вале барои ин пайвандонро лозим аст бо кӯдакони гирифтори ин синдром зиёд кор кунанд, ӯро ба ҷойҳои ҷамъиятӣ бештар баранд. Шукрона низ то он даме ки дар хона буд, овози баланду ҳузури одамони зиёдро дӯст намедошт, аммо акнун ин хислаташ бартараф шудааст. мо байни кӯдако қатъиу вай набуд, уже кам омӯхта шуд. ҳозир бо бисёртар омӯхта шудаги, мисол овози баланда намеистод, музикая нағз намедид. ози ҳамаи ҳаминда омӯхта шудаги. мебиё алифбоя те мега, чаё дарс те. соха ҳамо метонистагиша менависа, бо медон карточко қатихай кор мекунам, медонистагиша мега китобчаи афсонае мебиёра, мега ки дада афсона хонен. бо дадаш афсона мехонам, баъд хоб мерава.
чӣ тавре дар боло қайд намудем, кӯдакони гирифтори синдроми Дауна меҳрубону дилсӯзанд. Шукрона бошад ба ғайр аз ин боз духтараки ниҳоят чолоку чақон аст. мехоҳад доим некӣ кунаду саҳмашро дар иҷрои коре гузорад. бибиша бисёртар нақс мекунад, мисол дадаша нақс мебинад, бо аммоҳош ҳастанд, аммоҳоша хайвай мекунад. хел духтари кинагир нест. ягом ҷангам кунӣ, ягом ваям кунӣ, дар ай хотираш мебурад. аз дарс меравем ба хона, мисол бо ҳамроҳи хоҳараш мегӯд ки биё дарс кунем. мисол хай дарс мекунанд ё карточкаҳо қатӣ кор мекунанд. баъзан вақт худшам маълимаям гуфта вай мекунад. дигароям мешинонад дарс медиҳанд. мисол мо оилаи бисёрием, духтарамакош ҳастанд, хӯ бозӣ мекунанд. нақс ку ҳамин гапзаниш камтар проблема. дигар ҳамаш нақс. ҳамроҳи ман мегардаду маълима ин дафтаре ки ман дафтар тақсим мекунам ё он ки барои ҳар як кори кӯдакон барои хурсандшавии онҳо ситорача ё дилча ё ҳамин хел чизҳо наклейкаҳо ҳастанд, вай ҳамроҳи ман мегираду биё ина ман мебарам. вай намегузорад ки ман ягон чи агар фаромӯш кунам ё аз мадди назари ман ягон чи ягон кӯдаки дигар дур монад. бисёр меҳрубон аст ва он фикре ки кӯдаки дорои синдроми Дауна вай наметавонад инкишоф ёбад, ин тамоман ғалат аст. фақат кор кардан дар кор. ба назар меафтад баъзе модароне ки таваллуд мекунанд кӯдаки дорои синдроми Дауна аллакай дар худи беморхона сар мешавад, дар худи беморхона аз ҷиҳати он ки онҳо маълумоти дуруст надоранд, маълумоти зарурӣ надоранд, ҳар як суханҳои ҳар як чизҳое мегӯянд ки модар дилшикаста мешавад. ҳатто мегӯянд ки кӯдакатро мону рав. лекин нағз аст ки имрӯз ҳамин ташкилотҳо ҳастанд бо чунин модарон кор карда истоданд ва имрӯз аллакай модар мефаҳмад ки бо кӯдак яъне кӯдаки синдроми Дауна таваллуд ки ин яъне ки дунё ба охир нарасидааст. модари Шукрона мегӯяд барои пешрафти ақливу ҷисмонии духтараш саҳми марказҳои тавонбахшие ки аз ҷониби давлат баҳри фарзандони ӯ бар ин кӯдакони бемор таъсис дода шудааст хеле калон аст. маҳз бо кӯмаки чунин марказҳо онҳо тавонистанд қобилияти ақлонии Шукронаро то ҳадде инкишоф диҳанд ва ӯ тавонист ҳамроҳи дигар ҳамсолони солимаш ба боғчаи кӯдакона равад. боғчаи 59 бурдем офтобак, ҳамун ноҳият монда ҳамун астай. нехай нақсам хел наку 3 сол шуд группа ба группа гузарондестиям. хела пешравӣ. ягом шикоятам надоранд ай боғча. саҳар аз хоб хестем со ба боғча мерем, нақс пеши мураббиёш меравад, пеши дугонаҳош меравад. ай нақса. кӯдакони гирифтори синдроми Дауна хеле нозуктабиат ва каме зуд ранҷанд. Шукрона низ истисно нест. аз ин ҷост ки омӯзгорон мекӯшанд ҳангоми кор ин хусусиятҳоро ба назар гиранд. хеле духтари шухтабиат аст ва хеле духтари зудранҷ. дар андак кор метавонад ки ранҷад. мешавад ки дар андак кор бисёр хушӣ мекунад, шӯхӣ мекунад, хурсандӣ мекунад. яъне бисёр духтари ҳам шухтабиат аст, ҳам духтари зудранҷ. мо барои мо аз ҳамон хотир шуда бо Шукронабону ҳам нозук кор мекунем, ҳам ҷиддӣ. яъне ки дар ҳолате мешавад ки агар мо бо он ҷиддӣ кор накунем, ӯ хуб қабул намекунад. бо дар ҳолате мешавад ки агар мо бо ҷиддӣ кор кунем, аз сабабе ки зуд меранҷад, мо бо воситаи бозӣ, бо воситаи шӯхӣ қатиш дарсо бо тарзи мисол чӣ гӯям ҳамчун бозӣ бо дарс мегзарем. аз рӯзи аввали омаданам ба ин марказ Шукронабону на он қадар хуб, яъне ки байни мо дуруст камтар буд. ҳозир хеле хуб гӯш мекунад, аллакай бо воситаи пианино суруд ҳам мехонад. аллакай мо дар бо нота, яъне ки 5 хати баробар фиқи ки нотагоҳ ҳаст, бо Шукрона аллакай мо нота ва нотагоҳ гузашта истодаем ки на ҳар кас инро қобили қабул дорад. яъне Шукронабону хеле хуб ҳамин нотаҳоро аз худ карда истодааст. дар оянда иншоалло боварӣ аст ки аллакай аз рӯи нота Шукрона худаш асар менавозад. кӯдаконе ки гирифтори синдроми Дауна ҳастанд, инкишофёбии зеҳнияшон нисбат ба ҳамсолони солимашон сустар буда, дараҷаи азхудкунияшон ба сину солашон мувофиқат намекунад.
аммо агар волидон ноумед нашуда ба қобилияти фарзандашон бовар кунанд, пас якҷо онҳо метавонанд ба муваффақиятҳои зиёде ноил гарданд ва пешравиҳои шукрона исботи ин гуфтаҳост.